Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон ва подписчикони Руслан Хик. Руслан Хик ҳама вақт шумо қатӣ. Ин гапи ман ба тамоми мардуми Кӯлоби бостонӣ. Ман аз номи худам ва аз номи тамоми мардуми Бадахшон ҳамдардии худам ба тамоми шерои нари Кӯлоб мерасонам. Бародаро, медонам, ки ҳамин хел воқеа шудагӣ дар шаҳри Кӯлоб, мошин авария кардагӣ. Так что мо ҳам бисёр хафаем. Иншоалло, касоне ки ай дунё гузаштагӣ, ҷош ҷаннатан, хонаи охир обод бошад. Мо хурсанд нестем, бародарои Кӯлоб, мо ҳам хафа шудагим. Хай, иншоалло, ӯ дафъа дар Бадахшон ҳамин хеле воқеа шуд, сел омад, ҳамин хонаҳоро ҳама чапа кард. Имрӯз Кӯлоб да мо намедонем, на самом деле, агар чӣ мешавад. Паноҳи мо ҳама ба Худо. Короче, ҳар касоне ки ай дунё гузашт, ҷоша ҷаннат, хонаи охирш обод бошад. Бародарои Кӯлоб, шерои нари Кӯлоб, ман бисёр хафаам, на самом деле. Зинда бошем, бародаро. Касе ки ҳамин история, то есть ҳамин Инстаграм да ҳастам, бародаро, хай, ҳамдардии хидма як бор дига ба тамоми шерои нари Кӯлоб мерасонам. Зинда бошем, бародаро.